Opel hatchback. Соли барориш 94 дӯстони азиз. Манин намуди берунаи мошин мана. Манин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 256 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодаед? Мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз мана. ҳолати салони қафои мошин. ҳолата шикка бадам не, мани боз люкам дорад дӯстони азиз. мотор 1.6 сӯзишвори газ бензин. расход чӣ қадар ко газ киди? 80 та. расходаш 10 та газки 80 километр мегардад. Мани чашкаҳои пеш дӯстони азиз мана. нархи мошин 30,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 918 73 61 00. Opel Caravan G соли барориш 99. Чанд пул aka? Soybaş medona aka ozgina napisi. Mani namudi bernayi moshin do'stoni aziz. Mani namud az qafoy moshin. Mana chiqalik deysiz, namud az qafoy moshin. Hozir az doxili salon baroy shuma ma'lumot mediyim. Doxili salon коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад. пробегаш 439 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин дӯстони азиз, мани ҳолати салони қафои мошин ва инҷа балонои запаскашам ҳаст. мотор 1.6 прасой сӯзишвори газ бензин. расходи газ 10 та ва 100 та мегардад дӯстони азиз. ёдовар мешим ҳуҷҷатош 1 солина мебошад. нархи мошин 40,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 678 47. Opel Caravan соли барориш 95 дӯстони азиз. мани намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодаед? мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаш механика ва инҷа CD плеерҳои замонавӣ монитор дорад. пробегаш 187 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин, мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. шторкаҳои қафошам ҳаст. ин боз люкам дорад. мотор 1.6 прахсои сӯзишвори газ бензин. расходи газ 10 та газ киди 85-90 километр мегардад. мани чӣ хеле ки дида истодаед? чашкаҳои пеш радной ини худа шудааст чашкаҳош. нархи мошин 35,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 839 81 00. Opel Sidan соли барориш 94 дӯстони азиз. мани намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодаед? мана мошин як даст гуфтосия. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад. пробег 320 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин, мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз.
мотор 1.6 сӯзишворӣ газ бензин расход чӣ қадар газ киди 10 та кити 110 та мегардад. расходаш 10 та газ киди 100 110 километр мегашад. мани чашкаҳои пеш чӣ хеле ки дида истодед. ёдовар мешавем санҷиши техникиш то моҳи июни 2021 нархи мошин 28000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 770 78 63. опел бечка соли барориш 96 дӯстони азиз. манин намуди берунаи мошин мана манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаш механик менҷа cd player дорад. пробегаш 148000 километр пробег дӯстони азиз. мани ҳолати салони мошин мани ҳолати салони қафои мошин мотор 1.6 экотек сӯзишворӣ газ бензин расход чӣ қадар газ киди расходаш 10 та газ киди 100 километр мегардад дӯстони азиз. манин чашкаҳои пеш ҳуҷҷатош то моҳи ноябри 2021 дӯстони азиз. нархи мошин 28000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 610 6090. зафира б соли барориш 2007 дӯстони азиз. манин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. ин балоношам ҳолатош хуб. намуд аз қафои мошин дӯстон. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет оина чош кнопочки коробкаш механик ва инҷа cd player дорад. дута сиденияи пеш обогрев сентр замок пробегаш 163000 километр. рӯлош мультирӯл дӯстони азиз. мани ҳолати салони мошин бомаш панорама мана бомош панорама бисёр дар ҳолати хуб. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстон чӣ хеле ки гуфтем бомош панорама. ин қафошанда меяхе мини барҷош ҳаст. ҳарду пушташанда мини барош ҳаст. мотор 1.8 экотек сӯзишворӣ бензин фақат бензин мошин вагони мебошад. расходаш 7 литр ба 100 километр. нархи мошин 68000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 932 33 33. опел асра соли барориш 2011 дӯстони азиз. морди наваш. мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет оина чоршигировка мешавад. коробкаш механик дӯстон ва инҷа сентр замок дорад. сиденияш обогрев кондитсионерош кор мекунад. ҳама навородош ҳаст. пробег ҳозир пробегашам мефаҳмем. мани ҳолати салони мошин
منی هولد سالن کافه ماشین حوالی منی سیدینی ها روی کشهای زمانوی کشیدگی پربیگش 140,000 کیلومتر پربیگ موتور 1.6 1.1 سوزشواری بنزین расход چقدر расходش 6 لیتر 100 کیلومتر میگردد دوستان عزیز منی هولتی موتوری ماشین نرخی ماشین 75,000 سوم با سودا می شود تلفن برای معلومات 92 608 00 09 دوستان عزیز شما توی عروسی دامادی یا جشن مراسم و یا زارزه دارید و در فکر ثبت آن هستید پس نوار برداران کسبی استودیو بهادر در خدمت شما استودیو بهادر با تکنیک های معاصر زمانوی و جشن مراسم های شما زینتی تازه می بخشد از همه مهم با سطح عالی و نرخ دسترس در خدمت شما تلفن برای معلومات 92 899 89 89